дастдарозкунии мудири мактаб ба номуси духтарони мактабхон дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. намеоядҳои амири Қатар ба ифтитоҳи бузургтарин масҷид дар Тоҷикистон. дар Русия як шаҳрванди Тоҷикистон ба ҷои депортатсия иҷборан ба ҷанги Украина ҷалб шудааст. як олими тоҷик роҳбари консорсиуми донишгоҳи ҳуқуқшиносии Авроосиё интихоб шуд. дар мусобиқаи Гран-прии Душанбе 2023 мунтахаби ҷудои Тоҷикистон мақоми аввалро касб кард. ба гумони озори ҷинсии ду хонанда мудири як мактаби миёна дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дастгир шудааст. мақомот расман ҳодисаро шарҳ надоданд. як манбаъ аз мақомоти интизомӣ ба шарти зикр нашудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфтааст, мудир барои рафтори берун аз одоби педагогӣ бо хонандагон боздошт шуд. ду хонандаи синфи 10 ва 11 шикоят карданд, ки мудири мактаб талош кардааст ба бадани онҳо даст расонад. ҳанӯз нисбат ба мудири мактаб парванда боз нашудааст ва ба гуфтаи манбаъ ӯ ҳоло дар шуъбаи Кумитаи давлатии амниятии миллӣ дар ноҳияи Шоҳин нигоҳ дошта мешавад. наздикони мудири мактаб нахостанд мавзӯъро шарҳ диҳанд, вале гуфтанд ба бегуноҳиаш бовар доранду ба зудӣ раҳо хоҳад шуд. ному насаби пурраи мудири мактаб дар хабар оварда нашудааст. амири Қатар Шайх Тамим бин Ҳамад Оли Сонӣ имрӯз зимни як турнеи Осиёи миёнаӣ вориди Узбекистон мешавад. қарор аст ӯ он ҷо то фардо бимонад. расонаҳо аз сафари ӯ ба Тоҷикистон дар 8 июн зимни ин турне хабар медиҳанд, аммо расонаҳои қазоқ низ дар айни ҳамин рӯз аз сафари ӯ ба Қазоқистон хабар доданд. дидору мулоқотҳои амири Қатар бо роҳбарияти Узбекистон ва имзои чандин созишномаҳо қарор аст дар Самарқанд баргузор шавад. аз Самарқанд ӯ фардо 6 июн озими Бишкек хоҳад шуд. бино ба маълумоти расонаишуда, сафири амири Қатар ба Тоҷикистон рӯзи 8 июн дар назар гирифта шудааст ва қарор аст аснои он масҷиди калонтарини Тоҷикистон бо ҳузури раисҷумҳури Тоҷикистон ва амири Қатар ифтитоҳ шавад. дар ҳамин ҳол расонаҳои қазоқӣ навиштаанд, ки амири Қатар дар форуми байналмилалии Остона, ки рӯзҳои 8 ва 9 июн баргузор мешавад, ширкат хоҳад кард. масҷиди бузургтарин дар Тоҷикистон, ки бо сармояи Қатар сохта шудааст, солҳост интизори сафари амири Қатар дарҳояш бастаанд. мақомоти Тоҷикистон ҳадди аққал 5 маротиба аз ифтитоҳи қариболвуқӯи масҷид хабар дода, санаи онро ҳам таъин карда буданд. ҳар дафъа он ба таъхир меафтод. ин бори шашум аст, ки эълони ифтитоҳи масҷиди бузургтарин дар Тоҷикистон мешавад. дар Русия як шаҳрванди Тоҷикистон ба ҷои депортатсия иҷборан ба ҷанги Украина ҷалб шудааст. ба иттилои хабаргузории Холод Медиа, Далерҷон, шаҳрванди 30-солаи Тоҷикистон дар вилояти Ленинград бо иттиҳоми будубоши ғайриқонунӣ дар Русия боздошт шуда, баъдан додгоҳ ҳукми ихроҷи ӯро содир кардааст. вале ӯро аз боздоштгоҳи муваққат ба қисми ҳарбӣ бурда, маҷбур карданд, ки ба раҳсипоршавӣ ба ҷанги зидди Украина имзо кунад. дар хабар омадааст, ки як моҳ пеш рӯзи 4 май ӯ бо ҷурми надоштани иҷозаи будубош дар Русия боздошт шуда, 5 май ӯро 3000 рубл ҷарима мекунанд ва ба маркази нигаҳдории муҳоҷирон барои ихроҷ ба ватан меоранд, вале баъди 25 рӯз рӯзи 30 май ба қисми ҳарбие мефиристанд, ки барои рафтан ба ҷанги Украина сарбоз омода мекунад. Далерҷон дар суҳбат бо хабаргузорӣ гуфтааст, ки ман ба ҷанг рафтан намехоҳам. гуфтам, ки ба хона меравам. онҳо ҷавоб доданд, ки ман ба хона танҳо аввал зиндонӣ шуда, баъд ба ватан бармегардам. бояд гуфт, дар хабар ному насаби пурраи Далерҷон ва акси ӯ оварда нашудааст. бинобар санҷиши дурустии хабар аз манбаъҳои дигар ғайриимкон аст. чанд рӯз пеш дар шаҳри Екатеринбурги Русия олими тоҷик Хайрулло Мирзамонзода роҳбари консорсиуми донишгоҳи ҳуқуқшиносии Авроосиё интихоб шуд. дар ҳошияи 16-умин конгресси ҳуқуқии Авроосиё роҳбари консорсиум бо роҳи овоздиҳии кушод интихоб шуд. дар чорабинӣ зиёда аз 1000 нафар олимони ҳуқуқшинос, коршиносон ва таҷрибаомӯзон ширкат варзиданд. онҳо масъалаҳои актуалии ҳуқуқшиносиро муҳокима карданд. консорсиуми донишгоҳи ҳуқуқии Авроосиё соли 2022 таъсис ёфта, яке аз ниҳодҳои зертобии Конгресси ҳуқуқии Авроосиё мебошад, ки аз соли 2007 ба ин сӯ фаъолият намуда, бо ин иттиҳодия ба иқтисод тамаркуз мекунад. гуфтанист, Мирзамонзода соли 1996 пас аз хатми факултаи фарматсевтии коллеҷи тиббии шаҳри Душанбе ба факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон дохил шуда, соли 2001 онро бо баҳои аъло хатм кардааст.
мирзамонзода профессор, доктори улуми ҳуқуқшиносӣ мебошад. дирӯз 4 июн дар рӯзи ниҳоии мусобиқаи душанбе гранд прикс 2023 ғолибон ва ҷоизадорон дар 5 вазн муайян гардиданд. дар рӯзи охир ҷудокорони тоҷик Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 килограмм медали тилло ва Темур Раҳимов дар вазни беш аз 100 килограмм медали нуқра ба даст оварданд. ғолибону ҷоизадорони мусобиқаи душанбе гранд прикс 2023 дар баробари медалҳо бо ҷоизаҳои пулӣ сарфароз гардиданд. ғолибони ҷойи аввал соҳиби 3000 евро, ҷойи дуюм 2000 евро ва ҷойи сеюм 1000 евро шуданд. бояд гуфт ки душанбе гранд прикс 2023 мусобиқаи интихобӣ ба бозиҳои олимпии Париж 2024 низ буда ба рейтинги варзишгарон хол илова карда мешавад. барои ҷойи якум 700 хол, ҷойи дуюм 490, ҷойи сеюм 350 хол дода мешавад. ёдовар мешавем ки аз рӯи натиҷаи мусобиқаи гран-прии душанбе 2023 мунтахаби ҷудои Тоҷикистон мақоми аввалро касб намуд. варзишгарони мо 3 медали тилло, 3 нуқра ва 1 биринҷиро ба даст оварданд.